Салом апаҳо, салом хоҳаро, салом ҳамаи подписчико. Имрӯз қадди шумо якҷоя киртаи варадник дорам. Кокеткадор варадники тоҷикӣ қадима медузем. духтаро ман фақат кокеткаро нишон медиҳам. Кирта кокеткадор дигар часпондани қаддаш як навор пеш аз ин буд. Чихел қадда мечаспонем. Ман ба шумо фақат чихел тарзи часпондани варадникашро нишон медиҳам. бо диққат гӯш кунед духтаракои хушрӯ. Просто камакак варадникдор қинтаракай бисёр ҷоша бридан вай дорад. аввал ҳамавақт размери калон пора мекунем. дарав майда намекунем, барои ки ман ҳамин нағз намебинам чиро вақте майда пора мекунем баъд намешавад дигар калон карда. амхе калон размер мегирем ба оста оста стрижка мекунем шуда мақсад. мана пешаки мо 50 сантиметр кушодишай, дарозиша 30 сантиметр гирифтагиём. И пешак материали боло основной. пуштака ман мехоҳам дарозиша 50 сантиметр гирифтагиём, дарозиша 20. ана аз таракошам тайёр кардам, аз таракоша флизелин часпондам. флизелини ман тинк ҳастай, барои ка дар пешаки паплинишам мечаспонам. ана акнун ҳозир пора мекунем. барои болои ҳамрахи омаданаш мана ба шумо нишон додастам. И болои ҳам омадан 4 сантиметр аввал мекашем. 4 сантиметр. баъд аз 4 сантиметр усо 7 сантиметр чен мекунем гарданшай. анан хел гирдшакл мешавад. И байниш ки 4 сантиметра иҷа ҳисоб накунен. аз ҳамҷа як хатти рост мекашем. хел рости бадам не. шумо камакак метавонед. барои ки рости бад монем бо мешаки пеши кирта бари манахи пешакаш чиқаракаш ҷои синоҳо намоён шава. барои ка камакак болотар мебирем. аҳамият додасен киртаи ман ҳоли ягон ҷош бридагӣ нест. просто ҳамқай чоркунҷа фақат даҳани кирта аввал тайёр мекунем ҳозир. баъд дар охир мерка мебирем. ҷое ки зиёдтӣ буд ҳамаша брида гирифтем. анахе кирта бояд биёя. пешак мерка ки гирифтем баъдаш майдаак бо хушрӯвак мешавад. пуштакша гарданша 7 сантиметр мемонем. чиқириша 2 сантиметр. духтаро чиқири бад намебирем, барои ки варадникай ку варадник чиқири бад биёяд қафо мекаша. мана пешаки бридагитона дар болош монда китфша туғри мекунен. оли китфша бо як бор дига вақте ки бриден бо кушода бо як борига китфша мемонен. ҷои зиёдтиша лишниша брида мепартоен. ира духтаро нукша сар ба нук мемонем. зиёдтӣ намемонем. чихел ки ҳар дафъа дар пуштакома 1 сантиметр зиёдтӣ мемондам хеле намемонем. мана пуштакшам бридем, пешакҳоам тайёр. бо як борига нук ба нук ки ҳамо кунҷакоша туғри мекунен. поёна туғри мекунем ки 4 сантиметр болои ҳам биёя. зиёдтиш ай китф мондагӣ ҷора мебирем. фақат пуштака мебирем. барои ки вақте ки болои ҳам мондем и пеша 4 сантиметри болои ҳам монданда поён хамидак. анакун духтаро варадник тайёр мекунем, пешакҳоро тайёр мекунем, ҳама ҳаминҳоро тайёр мекунем. аввал брида, баъд як бора сари мошина дашита полни ҳамаша сабират мекунем. анакнун дар паплин мебиремша.
филзили нима рости гап духтаро тунука касте барои миқа ҳоли пеша кардам насиб карда боша филзилин мечаспонум дар материалшам да астарак часпондум да паплинам мечаспонум ва пеш фақат дар астарак мечаспондум он вақт филзилинам филзилинои ғафсак буд мана пешакора бурдем ака пуштакшам ҳамхел туғри карда пуштак мебирем чен ба ченаш ягон ҷоша зиёдтӣ намемонем и пуштаки моли калонай оли хела мебиремша анакун духтаро вақти сабират карданаш астарака ба астарак манаи основной материал бо пуштака бо пуштак мисол паплин ба паплин астарак ба астарак китфора медузем ана ман акнун гирифтам паплинора филзилин часпондум чӣ хеле ки гуфтам филзилини ма тунук буд барои миқа пушту пеш часпондум варадник тайёр кардестем акун варадники ман рости гап нарасид поёнанги астараш дарздор омад дарозиш 50 сантиметр кушодиш 10 сантиметр да астарак мегирем филзилин мечаспонем ҷои дарздор ай дарун мемона да астараки филзилин часпондем қолаби варадник мебирем аввал як хати рост кашем барое ки банша камакак чиқирак мебирем лаби варадник хе чиқирак бия бо хуштарак мебия қа чиқири бадам някде тами ним сантиметр ай хати кашидагитон ҷаша чиқиртарак мебирем чӣ хеле фасоне ки шумода маъқул боша метавонед нукоша гирда кунед метавонед нукоша секунҷа кунед метавонед рустак ама камакак материалам камтар буд барои миқа кунҷош холе ки меомад барои миқа кунҷоша тезак мондем мобайни варадник 10 сантиметр рости тамомшавиш 9 сантиметр 1 сантиметр фарқият дора поёншам гирд шакл мебирем анҷа 10 сантиметр монд нигоҳ кунед ама варадникам нукаш каҷалатар омад и нукаш тез ани хел аз ҷое ки 9 сантиметр мондем то поёна гирдак мебирем и болоша манамхе мебирем камакак банша камакак қа зиёде не накуниншам ҳеҷ кор намекунем метавонем хел ростакшам будузем ама камакак материал ками кард рости гап барои миқа астараки варадник пайвандӣ омад варадники мо тайёраш манамхел мешава дар болои паплин монда гирдобагирд дастӣ дузен аввал баъд падлапкаи мошина монда строчка мезанем анакун ҳамаи ҳамее ки пора кардем тайёр кардем акнун сабират мекунем ҳамаша ина ман ба дастӣ духтум ака гирдобагирд варадник ма тайёр мекунам баъд зиёдиёша мебирем метавонед сари вақтам тайёр кунед метавонед ҳарду варадникда ҳарду тарафшдан метавонед филзилин часпонед ҳеҷ гап нестай нукакоша хушвак тез аввал айдирун қайчӣ кунед баъд нукоша брорен гирду ба гирди варадник дастона бо медузен метавонед лавлави мошина лавлави падлапка метавонед чиқиртарак дузен чӣ хеле ки шумода маъқуле гуфтум ки аввал ки метавонед дар шумо гирдшакл варадника будузен анаин акн сабират мекунем пуштакора аввал астарак ба астарак китфора медузем ҳам хеле дузен духтаро ки чӣ хеле ки 1 сантиметр ним сантиметр 2 сантиметр чуқир духтен ҳамон қадар бояд ҳарду тарафам ҳамин хел боша
чи дар астарак, чи дар материали основной бояд анам хел бояд, яхела бояд биёяд. Мана бинед тайёр шуд. Анаки дарзоша ду тараф утюг мекунем. Ҳамаи пешак, ҳамаи пиштак. Варадник тайёр шуд. Мо банша клей кардем. Банша ёфтем анам хел. Анакин аввал дар паплин мечаспонем. Байни паплинам ёфтем. Пайвандиш ай тарафи поён мебиёяд. Бепайвандиш ай тарафи анхел дарун чихеле ки монда манам хел. Гирдо ба гирд аввал як тарафша медузем, баъд дуюм тарафша ҷоша ёфта дагҷо там меша. Дуюм тарафша бо аз ҷое ки шумо ё хат мекашед ё қайчича қати мебарен, нуки қайчи қати ай ҳамунҷа монда бо он тарафша мечаспонем. Стараться кунем ки дар так складка набиёяд. Дуюм тарафша ман мехел чен мекунам мози қайчи қати рассечка мемонам. Камакак мебарам. Дуюм тарафша ай ҳамиси сар мекунам. Гирду ба гирд ҳамхел духта бо ин тарафша мечаспонем. Бояд туғри биёяд, лишни бояд набиёяд. Анакун астарака мемонем дар болош. Мубайн қати ҳамхел мубайнша туғри карда ишам ҳамихел медузем. Аввал байн як тараф, баъд бо аз ин тарафи байн дигар тарафша медузем. эҳтиёт кунем ки анами дарзое ки китфайку ҳамхел болои ҳам бағалта пасту боло нашавад ки вақти мерка бридан халал мерасонанд. аз мобайн бо ин тарафша медузем. Бо анами тарафшам хушрӯ нигоҳ кунем ки дарз болои дарз китфо болои китфо хораварам хел дарзош чот карда мақсад пасту боло нашавад ки беҳад қин мешавад вақти меркаша пора карданда қинтарак мешавад. Мобайношам хел рассечка монда каме ҳама ҷоша брида аз тарафи берун медузем. Аз тарафи астарак дарзи дар дарун мондагия да астарак мечаспонем. гирдо ба гирд хушрӯ карда ягон ҷоша дар болои варадник намезем. Фақат да астарак аз тарафи дарун анамо дарзе ки дар дарун мондагия ҳавая бояд мо бичаспонем. Ана боз як борига аз боло медузем. Фақат ин дафъа кашида ки ягон ҷода материал лишни ҷинҷак шуда наравад. Дарзора дидестен чӣ қимат китфора туғри кардестан, китф ба китф туғри омадагия. Анакун китфора байншонда клейка монда клей мекунем. Агар клей надошта бошен духтаро дастӣ дузен, ҳеҷ кор намекунад. ҳамин клей надошта бошен духтаро метавонен ҳамин любой ҷора дастӣ гирду ба гирд бидузен. Қайкоз камтар кормон осон шудагия клей биромадагия бо хубтарай. Ана кокеткаи монам хел тайёр шуд. 4 сантиметр боло мемонем. Хоҳем ки даҳни кирта бо камтар кушодтар биё, бо камтар истар карда 3 сантиметр мешавад. Ҳозир барои даҳни кирта тангтар биё, ман 4 сантиметр болои ҳам мондум. Байнша ришта осузан қати дастӣ медузен, барое ки вақти пора кардани ё мерка гирифтани ҳамин пешакҳо халал нарасона, аз ҷош наҷма. Анаку мерка мегирем духтаро. Меркагириам он қадар қин нестай. Чихеле ки ман дар видеои пештара нишон додум, ҳам хел мерка мегирем. Китфа ба китф мехӯонем.
китфҳоро пасту боло намонен, ҳатман китфу болои китф биёяд. аввал китфоша мегирем 10 сантиметр тайёршаймон ниҳай бари остин 14 сантиметр, ман ҳозирда 15 сантиметр мондум. кушодиш аймо 32, ман 17 34 мондум. дарозиш 24 ки боша, ман 25 26 мондум, барое ки оли бо бисёр ҷоша стрижка карда, бисёр ҷоша оли чанд ҷо ки маъқул нест мебурам. пиштакшам ҳами хел 1 сантиметри 2 сантиметри кушодтар монен. аҳамият додесем, ман аз байн чен мекунам, аз рости гардан кора мегирам. оли ин размерое ки ман ҳозир биридестам бо калонтаракай. боз бо вақте ки мекушоем ҳами пешака, бо бисёр ҷоша мебирем. поёнша оли ман гирдак набиридам оқа. боз бо вақте ки кушодном дидам ки куҷош маъқул нест, бо ҷои нодаркориша қайчӣ мекунам. стараться кунед духтаро ки байни киртатон ранги тухмак набиёяд. ана аҳамият додестен гирдак кардем, гирд кардам. пиштак ака калон шид. ҳозир иноро ҳамаша клейка қатӣ мечаспонем. боз мегӯм агар клейка надошта бошед дастӣ часпонед. сӯзани ришта қатӣ бидӯзенша. ман клей мекунам ҳозир ҳама ҷоша ки дар вақти духтан ғам натия. кори ами варатникдора духтан кокеткаша тайёр кардан камтар қийтаракай, барое ки чӣ хеле ки на кокеткаҳои оддира медӯзем дара чуна партофта меистанд. иҷода варатник меқапа, камакак қийтарак мешава. не ки стараться кунен чӣ қадр хушрӯ мебиёяд. бовар кунен ами киртаи варатникдор ҳама киртаи хушрӯтаринай ҷамъ гирай. баъд ами гардана ба вақти варатника мечаспонед, гардана ҳеҷ вақт калон назанен. на гардана паси гардана чиқир биковен, на гардана калон бизанен. анака пиштака бинен ҳам дурозиш ҳам кушодиш калонай. мо ай кушодиш намегирем, нани дурозиша камтар мекунем, мебиремша. як тарафша ки бириден болои ҳам ховонда, дуюм тарафшам чени ҳамон тараф рост карда полукруг кашида, ё ки ҳамхе натонен агар сразу қати бирида метонен аввал мел қати бикашен. байниш камакак поён хамидай ранги тухмак ман ҷара мебирам. боз аз чор тарафаш клейка монда, пиштакшам ҳамхе клей мекунем. баъд байноша аз ҳар ду тараф меёбем. мана духтаро нигоҳ кунед, тайёр шид. аз тарафи дарун 1 сантиметри ручка қатӣ мекашам, баъд қадам мечаспонам.